мавзӯе ки имрӯз мо матраҳ менамоем хеле ҷиддӣ аст. як бор агар иштибоҳ кунад як умр номи ӯ аллакай сиёҳ мегардад. мағозаҳо ҷойҳои ҷамъиятӣ бо камери мушоҳидавӣ насб мешавад. се та фарзандаш ҳозир монда саюм бор ҳабс шуд. худаш дар рӯи чоркӯчаи сарбаста намонад, танҳо ҳис накунад. ва ҳавову ҳавас бисёртар дода шудагим на ба таълиму тарбияи дурусти фарзанд. аз ҳолу аҳволи онҳо хабар гирифта меистем то ки ҷиноятҳои нав содир карда нашанд. қонунро ҳурмат кардандар кун, эътироф кардан кун ва риоя кардандар кун. вақте ки маърифати динию маърифати дунявӣ надорад инсон, ҳамин кирдорашро шояд дуруст ҳисоб мекунад. ҷазо барои содир кардани ҷиноят аз ҷарима сар мешавад то маҳрум кардан аз озодӣ. дар мо якҷоя амал карда нест.